ба шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар ноҳияи кӯшониён бо аризаи марди 34 солаи сокини ноҳияи мазкур муроҷиат намудааст ки шаби 23 ба 24 марти соли 2021 шахсони номаълум бо роҳи пинҳонӣ ба хонаи истиқоматиаш даромада аз дохили амборхонааш якчанд таъҷизоти сохтмониро дуздида аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. зарари расонидашуда 18 000 сомониро ташкил медиҳад. ҳангоми гузаронидани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз ҷониби кормандони милитсия марди 23 солаи сокини амин ноҳия ҳамчун гумонбар дар содир намудани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуд. нисбат ба ин ҳолат тафтишот идома дорад. аз тарафи кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохила дар шаҳри хуҷанд парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 247 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон нисбат ба марди 48 солаи сокини шаҳри мазкур оғоз карда шудааст. номбурда соли 2016 бо роҳи фиреб ба боварии марди 63 солаи сокини амин шаҳр даромада аз ӯ барои тиҷорат $5000 амрикоӣ гирифта то ҳол маблағашро барнагардонидааст. оид ба ин ҳолат тафтишот идома дорад. боз аз як садамаи марговар дар роҳҳои ҷумҳурӣ хабар дод. бино ба иттилои ин вазорат субҳи барвақт 5 апрели соли 2022 тахминан соати 06:30 ронандаи мошини боркаши тамғаи мерседес бенз одинаев пулоҷон холиқович соли таваллудаш 1987 сокини шаҳри исор ҳангоми ҳаракат дар ҳудуди ноҳияи данғара аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба мошини тамғаи мерседес бенз ки таҳти идораи ронанда Насриддинов Нозимҷон Ҳамиҷонович соли таваллудаш 1973 сокини ноҳияи Фархор қарор доштааст бархӯрдааст. дар натиҷа ронандаи автомошини мерседес бенз одинаев ҷароҳати вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. оид ба ин ҳодиса таҳқиқот идома дорад. аз аввали моҳи апрел ин аллакай сеюмин садамаи марговар аст ки вазорати корҳои дохила хабар медиҳад. бино ба омори расмии вазорати корҳои дохилаи тоҷикистон соли 2021 бар асари 1102 садамаи нақлиётӣ дар роҳҳои ин кишвар 395 нафар ба ҳалокат расида 1218 нафар ҷароҳати ҷисмонӣ бардоштанд. суръати баланди ҳаракат ва риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ҳамчунин роҳҳо ва мошинҳои фарсуда аз иллатҳои умдаи садамаҳо аз ҷумла садамаҳои марговар дар роҳҳои тоҷикистон ном бурда мешавад. вақтҳои охир истифодаи телефонҳои мобилӣ ва дигар воситаҳои электронӣ ҳангоми рондани мошин ба як омили дигари садамазо табдил ёфтааст.